ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, иштирокчиёни канали Экоҳаёт Биёгумуз Тоҷикистон ва тамошобинони аҳли туб. Рӯзи ҳари шумо ба хайру шодӣ бод. Умедворам ки ҳама касе хубу сеҳату саломату хонободу хушбахт ҳастед. Ҳамдиёрони азиз, ман имрӯз 1 метри квадрати ба додири азизам Асрорҷон ба ноҳияи Спитамен кирми Калифорния упаковка карда истодем, яъне ки бандобаст карда истодем. ҳозир ҷараёни рафти бандобасткуниро ба шумо нишон дода мегузорем, бо кадом тарз ва кирмҳо дар кадом ҳолатанд бо ҳам мебинем. Ҳамдиёрони азиз, шахсоне ки хоҳиши хиридорӣ кардани кирми Калифорния ва Биёгумус ҳастанд, ҳатман рақамҳои мо дар навор дар рӯи экран нишон дода шудааст. Занг занед, бо мо тамос гиред, ба вермифермаи хуҷанди мо биёед, ҳамашро бо чашмони худ бубинед. Вақте ки дар дил як боварии комил пайдо шуд, баъдан ҳатман бо мо ҳамкорӣ кунед ва он таҷриба, он илмое ки мо дар давоми 5 сол омӯхтем ва албатта бо шумо низ бо ҳам мебинем тарзи ҷобоҷогузорӣ, яъне кирмаҳоро бехатар 100% ба порӯи шумо то гузаронида додан, ҳамашро назорат мекунем. Бе ягон хел хатар, бе ягон хел парешонӣ шумо метавонед кирм хиридорӣ карда, яъне ки чӣ мегӯяд хатари нобудкунии кирм надоред, зеро мо ҳамашро зери назорат мекунем. Кирмҳо ба порӯи шумо гузашта корҳоро сар кунад, баъдан шумо мустақилона иншоаллоҳ корбарӣ кунед мешавад. Вақте ки иловатан шумо мехоҳед дар ҳамин соҳа мутахассис, як таҷрибаи хуб пайдо карда, мисли мо ҳамин корро давом доданӣ бошед, ҳатман минимум 3 моҳина бояд мактаби кирмпарвариро аз вермифермаи хуҷанди мо, яъне аз ширкати Экоҳаёт омӯзед. ва албатта ин иловагӣ аст. Шахсоне ки хоҳиши ҳамин корро ба дараҷаи олӣ кардани ҳастанд, марҳамат, хизматрасонӣ мекунем. хуб, шахсоне ки дар YouTube канали мо дар статистика дидем 83% тамошобинони мо бе подписатсия, яъне бе обуна шудан наворҳои моро пайравӣ мекарданд. ҳатман ба YouTube канали мо обуна шавед, наворҳои моро дастгирӣ кунед. Агар ба шумо ягон зарра ҳам фоида надошад, мо албатта аз ин шод ҳастем. тугмаи ҳамин лайкро пахш намуда наворро ба ёру дӯстонатон тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp, имо, Viber ирсол намоед, то шояд шумо низ як сабаби кори хайр гардед. Зеро агар ба шумо лозим намешавад, зеро шояд дӯстони шумо, ёру пайвандони шумо ҳамин чизро, яъне ҳамин корро ҷустуҷӯ карда истода бошанд. воқеӣ саломат бошедон. ҳозир камераи пешро пайваст карда бо ҳам мебинем ки кирмҳо дар кадом ҳолат ҳастанд. ҳамдиёрони азиз, рафтем. мана мебинедон ҳамдиёрони азиз, дар вермифермаи хуҷанд дуҳумо қарор дорем, яъне порӯҳо омадагӣ, ҷараёни ферментатсия, яъне мезаракунии порӯ. Мана он тараф тайёр шудагӣ, ин тарафа мо матишини ҳам биёгумусош тайёр шудагӣ. Мана ин биореактори мо инкубатсионӣ, яъне матишини, инаш биёгумусош тайёр, боз бо ёрии корзина ҷудо кардасин кирмо барои фурӯш аст. Он тараф бо усули ҳаракаткунанда, яъне кирмо ба озуқа гузашта истодааст. хуб, ана ҳамин биореактори матишини мо бандобаст карда истодем. мана ҳамдиёрони азиз, мебинед дар кадом ҳолат ҳастанд кирмҳо. бинед чӣ хел фарбе, чӣ хел олиҷаноб кор карда истоданд. мана ин бо ин тарз, яъне зичнокиҳо, ҳар як панҷае ки мо зада бо фақир андохта бо коробка бурда меандозем, бо ана ҳамин гуна зичнокӣ аст. яъне мана ҳамаш, яъне ки кирмҳо дар ҳолати тухмгузории фарбе. мана ҳамдиёрони азиз, бо ана ҳамин тарз хайна бисёр нишон додагем. боз ана ҳамин ҳолатҳо барои мизоҷони мо хеле шавқовар аст. аз ҳамин сабаб мана бинед чӣ хел бо ҳолати аъло, яъне ки мана кушоем агар қабаташ пури кирм аст. кирмҳо фарбе, сиҳатсаломат, чаққон дар ҳолати, яъне ки коркунӣ. мана ин доначаҳо тухмҳояш ҳастанд. мана маълум аст дар экран, яъне ки дар навор ин ҳолати ҷуфтшавии кирмҳо аст. хай, боқӣ чӣ гуфтанӣ, ҳамдиёрони азиз, ҳатман бо ин кор машғул шавед, зеро беҳтарин кор аст ва кори ҳам хайр аст, ҳам кори савоб аст. саломату сарбаланд бошедон. бинед ҳамдиёрони азиз, бо чӣ хел ҳолати аъло. ин додири азизамон ҳам аз кирмҳои очубаччаву тухма, то есть очубаччаҳо фармоиш додагӣ.
mana kirmo ҳамаш тухмашам ҳамчун тӯҳфа карда истодем бо сифати аъло бениҳоят. яъне кирмҳои аз овчубаччаву кирмҳои яъне ки дуҷон дар ҳолати тухмгузориро фармоиш додагӣ. мана Асрорҷон, Додириҷонам кирмҳои тӯи упаковка истодем. ҳозир як фақири очаҳою фарбии калонош андохтем. ана акнун аз ин мана бачаҳош додарам истодиме. мана яъне ки чӣ хел кирмҳо мана ҳаминҷа аз нав тухмбарондагиш то кирмҳои якмоҳа, думоҳа ҳама намудаш ҳаст. мана ҳамина то упаковка истодем Додириҷон. яъне ки бо дараҷаи аъло набе чӣ хушрӯй зебо. мағзаш пурпур кирмаст. мана қабат қабаташ кун дар камера маълум ёй ки ман як даста сёмка кар шудем акун намедонам чӣ хел фурӯм шудааст дар экран. Асрорҷон ту барабон кардусии кирмо фарби мана бигон бастагӣ ҳамаш калон мана зичноки ош упаковка карда истодем додарам. мана ин тарз ки додарам. мана иншоаллоҳ упаковка карда фақирба андохта гусел каросам додарам. мана Асрорҷон дутта коробки ту додарам. кирмҳо ба дараҷаи аъло истодем додарам. фармен дуфақири очаш почаш ҳамаш фарби калон сур мана сабсфед мана буғум бастагӣ додарам. мана камераи наздик кунам. ин даст ҷумад хира мешудааст. ин коробка додарам. мана ин коробка додарам. ҳозир иншоаллоҳ ҳобета ман ҳозир когарома коруша мефармома. худохоҳ ҳозир то ягон соата автозили ёбо бурда. абдурони азиз ду коробка яъне 1 метр квадрат кирми Калифорния Асрорҷон ноҳияи Спетине Додириҷону мо ҳозир бурда таксиошон боркара гусел мекунем. верми ферми хуҷанду ферментасия шудагӣ озуқаҳо порӯҳои навомандагӣ инкубатсия беҳумусои тайёр хулоса баъд иншоаллоҳ так басфардо 3 метр квадрат панҷакемба Навраҷон Додирмо упаковка мекунем. салому сарбаланд боштон. ҳатман аз ин кор истифода кунед.